ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд. Нашри навбати барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия Саид Мукаррам Шарифзода. Соҳби имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ифтитоҳи як қатор иншоот ва шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ба шаҳри Ҳисор ташриф оварданд. Пешвои миллат нахуст дар кӯчаи Султон Раҷабови шаҳри Ҳисор коргоҳи дузандагӣ ва бинои истиқоматиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Коргоҳи дузандагӣ дар ошиёнаи якуми бинои истиқоматӣ ҷойгир буда иншоот бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба талаботи замон бунёд карда шудааст. Дар коргоҳ 40 нафар занону духтарон бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. ҷиҳати бо сифати баланд омода кардани маҳсулоти истеҳсолӣ занону духтарони чирадаст ба кор ҷалб гардиданд. Дар коргоҳи дузандагӣ барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва қонеъ намудани талаботи сокинон сару либос омода карда мешавад. зимни шиносоӣ бо фаъолияти коргоҳ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фароҳам сохтани имконоти созгори касбомӯзӣ ва ташкили ҷойҳои нави кори барои занону духтарон баҳои баланд дода, барои таъмини пурраи муассисаҳои таълимӣ бо сару либоси шинаму зебо дастуру ҳидоятҳои муфид доданд. бинои истиқоматӣ аз тахона 9 ошиёна иборат буда дорои 88 хонаи 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ мебошад. мувофиқи лоиҳа дар ошиёнаи якум коргоҳи дузандагӣ, мағоза ва дигар марказҳои хизматрасонӣ ҷойгир аст. дар маҷмӯъ дар иншооти навбунёд наздики 50 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. ба хотири ободу зебо гардонидани муҳит дар гирду атрофи бино ниҳолҳои сояафкану ороишӣ ва гулҳои гуногуни мавсимӣ шинонида шуда, майдончаи бозии кӯдакона ва таваққуфгоҳ низ бунёд гардидааст. 18 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи Султон Раҷабови шаҳри Ҳисор коргоҳи дузандагӣ ва бинои истиқоматиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. солҳои пеш фикр мекардем ки чӣ хел фарзандамона ба мактабҳои олӣ дохил кунем, дар кадом куҷо кор бамонем. набуд ин шароиту шукронаи ин давлат мекунем ки барои мо ҳама шароитҳоро муҳайё карданд. шукронаи ҷаноби олӣ мекунем ки барои ҳар шахсияти Тоҷикистон ҳама шароитҳоро муҳайё карданд. барои мо фарзандамон бояд хонанд, соҳиб касб шаванд, соҳиб илм шаванд, ба халқи ватан хизмат намоянд. меҳнат ҳам мехӯронад, ҳам мепӯшонад, ҳам соҳиби обрӯи эътибори баланд мекунад. коргоҳи дузандагӣ дар ошиёнаи якуми бинои истиқоматӣ ҷойгир буда иншоот бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба талаботи замон бунёд карда шудааст. дар коргоҳ наздики 40 нафар занону духтарон бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. сараввал миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо навҷавонон ин гуна шароитҳои мусоидро фароҳам меоварад. ман тӯли 2.5 сол аст ки ба касби дузандагӣ машғул мебошам ва ин касбро аз модарам омӯхтам. оилаи мо пурра оилаи ҳунарманд мебошад ва тамоми янакири сӯйзи оилаи худро аз ин ҷода дар меёбем. миннатдории худро ба ҷаноби олӣ мерасонам ки барои мо коргоҳи дузандагӣ таъсис доданд. аз оне ки дар хона мешинем омадем дар ин ҷо соҳиби касбу кор шуда зиндагии худро пеш барем. ҷиҳати бо сифати баланд омода кардани маҳсулоти истеҳсолӣ занону духтарони чирадаст ба кор ҷалб гардидаанд. пеш аз ҳама мехоҳам миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонам. маҳз бо кӯмаку дастгирии онҳо буд ки манамин соҳибкорони ватании мо тавонистанд чунин иншоотҳои хурду калонро ба мо занони хонанишин сохта ба истифода доданд. ҳозир бошад дар ин коргоҳ мо беш аз 40 нафар занону духтарони маҳаллӣ кор карда истодаем. аз номи худ ва аз номи кулли занони деҳот
با پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان منتداری صمیمانه خویش را بیان می‌نماییم. افتتاح کارگاه دوزندگی برای ما زنان خانشین امکان خوب است که ما از تجربه یکدیگر می‌آموزیم. дар коргоҳи дузандагӣ барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ сарулибос ва ҷиҳати қонеъ намудани талаботи сокинон маводи лозима омода карда мешавад. масъулон аснои бунёди иншоот ба сифати корҳои сохтмонӣ ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ намудан таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда иншоотро дар муҳлати муайяншуда ба истифода супориданд. зимни шиносоӣ бо фаъолияти коргоҳ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои фароҳам сохтани имкони созгори касбомӯзӣ ва ташкили ҷойҳои нави корӣ барои занону духтарон баҳои баланд дода ҷиҳати ба талаботи замон омода намудани маҳсулоти истеҳсолӣ дастуру ҳидоятҳои муфид доданд. мо ҷавонони даврони соҳиби истиқлол хурсанд аз он ҳастем ки дар чунин давлати озоду мустақил зери сиёсати ғамхорона ва падаронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зиндагӣ мекунем. имрӯз бо иштироки пешвои миллат боз як коргоҳи барҳавои дузандагӣ ба истифода дода шуд. дар ин ҷо барои мо имконияти мусоиди фаъолият фароҳам оварда шудааст. ман аз номи худам ва аз номи духтарону бонувони хонанишин миннатдории худро ба ҷаноби олӣ баён мекунам. шукри соҳиби истиқлолии кишвар ки барои мо занону духтарон имкони хуби илмомӯзӣ ва кору фаъолият муҳайё сохт. шурӯъ аз коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ то сатҳи вазорату идораҳои давлатӣ саҳми занону духтарон дар пешбурди кор назаррас аст. эътимоду боварии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба занону духтарон ҳар як нафари моро водор месозад ки аз ҳарвақта дида масъулиятшинос бошем. ба истифода додани коргоҳи дузандагӣ имкони хубест барои мо ҷавондухтарон ҷиҳати сайқал додани малакаву маҳорати касбии худ, зеро дар баробари оне ки имкони созгори фаъолият дар ин коргоҳ муҳайё шудааст. баҳри ҷалби чеварони чирадаст низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шудааст. аз ин рӯ мо барои ба сифати баланд истеҳсол намудани маводи дархостшуда талош хоҳем кард. бинои истиқоматӣ аз таҳхона ва 9 ошёна иборат буда мувофиқи лоиҳа дар ошёнаи якум коргоҳи дузандагӣ, мағоза ва дигар марказҳои хизматрасонӣ ҷойгир мебошад. иншоот дорои 88 хона аз ҷумла 48 хонаи якҳуҷрагӣ, 24 хонаи дуҳуҷрагӣ ва 16 хонаи сеҳуҷрагӣ мебошад. дар маҷмӯъ дар иншооти навбунёд наздики 50 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин карда шуданд. ба хотири ободу зебо гардонидани муҳит дар гирду атрофи бино ниҳолҳои сояафкану ороишӣ ва гулҳои гуногуни мавсимӣ шинонида шуда майдончаи бозии кӯдакона ва таваққуфгоҳ низ бунёд гардидааст. бинои истиқоматӣ ва коргоҳи дузандагӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди камрок интернешнл сохта шудааст. мо соҳибкорони ватанӣ бо пуштибонӣ аз сиёсати муваффақонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдом гирифтем ки сехҳои дузандагӣ, хонаҳои истиқоматӣ ва дигар марказҳои хидматрасонӣ бунёд намоем. иншооти мо аз таҳхона ва 9 ошёна иборат буда дар ошёнаи якум корхонаи дузандагӣ фаъолият мекунад. дар маҷмӯъ дар иншооти сохташуда зиёда аз 50 нафар ба ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. ба замми ин барои зебогии атрофи бино дарахтони ороишӣ ва гулу бутаҳои гуногун шинонда шуда майдончаи бозии кӯдакон ба истифода дода шудааст.
ҳамчунин дар назди бино ба пешвои миллат лоиҳаи нақшаи генералии шаҳри ҳисор муаррифӣ карда шуд. Аснои муаррифии лоиҳа ба пешвои миллат иттилоъ дода шуд ки тибқи нақшаи нави генералӣ танҳо дар шаҳраки ҳисор 30 бинои баландошёнаи истиқоматӣ бо марказҳои савдою хизматрасонӣ ва дигар иншооти зарурӣ бунёд карда мешавад. айни ҳол корҳои сохтмонӣ ва дигар тадбирҳои мушаххас ҷиҳати бунёди иншооти ба нақша гирифташуда ҷараён дорад. имрӯз нақшаи генералии шаҳри ҳисорро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муаррифӣ кардем. нақшаи генералии шаҳри ҳисор аз ҷониби пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии ҷамъияти савумии кушодаи шаҳрофар таҳия гардидааст бо ғунҷоиши 55 000 аҳолӣ. татбиқи нақшаи генералӣ оғоз гардидааст. мо сохтмончиҳои шаҳри ҳисор дастуру супоришҳои пешвои миллатро сармашқи кори худ карда талош мекунем ки масъулияти бардӯш доштаи худро бо сифати баланд ба анҷом расонем. мавриди зикр аст ки дар шаҳри ҳисор дар доираи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохтмони 767 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ки аз ин шумора дар соли 2018 47, дар соли 2019 157 ва аз аввали соли 2020 то имрӯз 157 иншоот сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар шаҳри ҳисор низ корҳои сохтмонӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. аз ҷумла иншоотҳои соҳаи тандурустӣ, маориф, сохтмони биноии баландошона, сартарошхона, ҳаммом,
کارگاه‌های دوزندگی و غیره. عموما مردم شهر حصار با جانبداری از سیاست پیشوای ملت تلاش دارند که در آبادی سهم خود را گذارند و جشن‌های ملی را با دستاوردهای نظررس استقبال گیرند. زین شناسایی بالایی‌های نقشه گنرالی شهر حصار، اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مسئولان را وظیفه‌دار نمودند که به صفت کارهای ساختمانی اهمیت اولین درجه داده انشاءات را با رعایت عنصرهای خاص ملی جوابگو به طلبات زمان معاصر بنیاد نمایند. در دوره سفر کاری در شهر حصار اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در محله هشتم شهر بینای خوشتر و زمانوی کودکستان خصوصی کبوتر را برای 250 نفر کودک در وصیت تنتنوی مورد بهره برداری قرار دادند. قبلا در حدود محله مذکور چنین کودکستان زمانوی موجود نبود. بینای کودکستان از 2 آشیانه، 11 صنفخانه برهوای تعلیمی، آشخانه، تالار علاهیده برای گذراندن چاره‌بینی‌های فرهنگی و ورزشی سبک و اتاق‌های کاری عبارت می‌باشد. کارهای ساختمانی ماه مارت سال 2019 با جلب بیش از 100 نفر متخصصان و کارگران محلی آغاز یافته، آن در مهلت 1 سال با طرح خیلی زیبا و جوابگو به طلبات مورد استفاده قرار داده شد. سرور دولت محترم امامعلی رحمان از شرایط صنفخانه‌های تعلیمی و دیگر انفراساختار بینای نو کودکستان که دارای تجهیزات و لوازمات معاصر میباشد شناس شده با کودکان خوش‌طالع دوران استقلال که امروز در زمینه تطبیق اقدام‌های سازنده دولت و حکومت مملکت صاحب چنین بینای معاصر تعلیمی شدند صحبت صمیمی انجام دادند. در اینجا به هر یک خواننده که در مراسم افتتاح بینای نو کودکستان اشتراک نمودند از نام پیشوای ملت شیرینی‌ها و تحفه‌های خاطروی تقدیم کرده شد. تعلیم گیرندگان این درگاه به پیشوای ملت که پیوسته برای بهتر شدن صفت تعلیم و تربیت تدبیرهای بی‌تأخیر را عملی می‌نمایند اظهار منتداری کردند. در دایره کارهای آبادانی راهروهای گرد و اطراف بینای کودکستان سفالک‌پوش گردیده است. در مساحت عمومی 780 متر مربع میدانچه بازی و استراحت برای کودکان ساخته شده است که دارای 4 عدد ایوان و دیگر تجهیزات ضروری می باشد. برای زیبا و نظرربا گردیدن صحن بینای مذکور گل و بوته‌های رنگارنگ و درختان آرایشی شنانیده شده، دیوارهای اطراف آن با تصویرهای زیبا و دقت جلب کننده آرای یافته است. چراغان‌کنی و دیگر تدبیرهای آبادانی که برای زیبا گردیدن نمای شبانه بینا عملی کرده شده است به کس روح الهامی تازه می‌بخشد. مورد به تاکید است که دوام سالهای صاحب استقلالی در دایره اقدام‌های سازنده راهبریت عالی دولت و حکومت مملکت سهم صاحبکاران و عملی شوی برنامه دولتی رشد مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی در مرکز و دهات شهر حصار 11 مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی با فراگیری 1603 نفر ساخته مورد بهره برداری قرار گرفت. اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره سفر کاری در شهر حصار به فعالیت مرکز بین المللی سودا و خدمترسانی آغاز رسمی بخشیدند. مرکز کلان بین المللی سودا و خدمترسانی حصار در کوچه اوراق علاوالدینوف جایگیر بوده با طرح خیلی زیبا و زمانوی بنیاد گردیده است. انشاءات معاصر از 3 آشیانه عبارت است و دارای شرایط و امکانات مساعد خدمترسانی سطح بلند می باشد. بینای نو زمانوی در مساحت عمومی 16,000 متر مربع ساخته شده برای ادامه فعالیت صاحبکاری و رشد من بعد ساحه صنعت در مملکت مکان مساعد کاری و خدمترسانی به حساب می رود. اثنای شناسایی به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که مرکز معاصر بین المللی در دایره همکاری های سودمند جمهوری تاجیکستان با جمهوری مردمی چین
ҷиҳати таъсиси коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ, муаррифии маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ ва бароҳмондани содироти он ба хориҷи мамлакат, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва рушди иқтисодиёти миллӣ ки яке аз самтҳои асосии сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад, бунёд гардида, ояндаи наздик бо амалишавии ҳадафҳо беш аз 800 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин мешаванд. дар ин бино барои дастрасии аҳолӣ ва дар доираи ҳамкориҳои муштарак ба роҳмондани содироти техникаву механизмҳои кишоварзии истеҳсоли ватанӣ ба кишварҳои ҳамсоя ки феълан 30 намуди он дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи агротехсервиси шаҳри Ҳисор васлу насб карда мешаванд, шароити мусоиди намоиш ва фурӯши тракторҳо муҳайё гардидааст. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки дар 8 моҳи соли 2020 ба маблағи 9,4 миллион сомонӣ техникаи кишоварзӣ истеҳсол гардидааст ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 зиёд мебошад. дар маркази байналмилалии савдо ва хизматрасонии Ҳисор ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон намунаи зиёди маҳсулоти саноатӣ корхонаҳои истеҳсолии шаҳри Ҳисор ки дар ошиёнаи сеюми бино ҷойгир аст маърифӣ гардид. дар ин ҷо маҳсулоти истеҳсолнамудаи 30 корхонаи саноатӣ аз ҷумла маҳсулоти корхонаҳои авитсена, висол, корвони аср, истеҳсоли қубур ва профилҳои тоҷик, файзи истиқлол ва дигар ширкатҳое ки айни ҳол фаъолияти пурсамар доранд намоиш дода шуд. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкор ва масъулони корхонаҳои истеҳсолӣ ки дар татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии саноати кунонӣ бо суръати мамлакат саҳми назаррас доранд, ҷиҳати зиёд намудани иқтидори истеҳсолии маҳсулоти хушсифати ватанӣ, тақвияти ҳамкориҳои судманд бо шарикони рушд ва ба роҳ мондани содироти он ба хориҷи кишвар ки ба рушди иқтисодиёти мамлакат ва сатҳи зиндагии мардум заминаи мусоид мегузорад, дастуру сипоришҳои мушаххас доданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи Бобоҷон Ғафурови шаҳри Ҳисор маркази ташхисию табобатии Нури Синоро ифтитоҳ карданд. муассисаи мазкур дар маркази хизматрасонии Ҳисор Плаза ҷойгир буда аз зумраи иншооти ҷашнӣ ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолияти маркази ташхисию табобатӣ оғози расмӣ бахшида, ташаббуси соҳибкорони маҳаллиро ибратбахш маънидод карданд. маркази ташхисии табобатии Нури Сино аз тарафи роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фарух Иззатулло Розиқов бунёд гардида дорои шароитҳои пешрафтаи ташхису табобат мебошад. дар ин ҷо дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ насбу васл шуда барои фаъолияти мутахассисони соҳибтаҷриба ҷалб шуданд. дар маркази ташхису табобатии нав гӯшаи гиёҳдармонӣ, дандондармонӣ, дорухона, озмоишгоҳ, утоқҳои махсуси ташхиси фаросавтӣ, сабти барқии дил, ҳуҷраҳои безараргардонӣ, ташхису муолиҷаи бемориҳои гӯшу гулӯ ва бинӣ амалӣ мекунанд. дар ҳамин ошиёна маркази хизматрасонии Ҳисор Плаза сарвари давлат ба фаъолияти толори муҳташаму зебои варзишӣ ки бо ибтикори соҳибкори маҳаллӣ сохта ба истифода дода шуд шинос гардиданд. президенти мамлакат зимни суҳбат бо варзишгарон таъкид доштанд ки аз шароитҳои фароҳамшуда мақсаднок истифода баранд ва бо иштироки фаъолонаи худ дар мусобиқаҳои варзишии минтақавию ҷаҳонӣ номбардори миллат бошанд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар дохили маркази хизматрасонии Ҳисор Плаза инчунин ҳавзи муосири болопӯшида барои шиноварӣ, ҳамоми туркӣ, буғҳои тару хушк низ ба фаъолият оғоз карданд ки аз рӯи стандартҳои пазируфташудаи ҷаҳонӣ бунёд гардида барои қабули муштариён омода аст. ҳамчунин дар ҳамин марказ сартарошхона, кошонаи ҳусн, мағоза, дорухона ва дигар муассисаҳои хизматрасонии маишӣ бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд.
дар ошиёнаи сеюми ҳамин бино маркази дилхушии кӯдакон низ сохта шудааст. инчунин дар заминаи ҳамин мақсадҳо қарор аст аквапарки муосири кӯдакона барои намудҳои гуногуни варзиши обӣ бунёд мегардад. идомаи ахбор. 11 октябри соли 2020 дар Тоҷикистон интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад ки дар ин самт омодагиҳо дар сатҳи зарурӣ ҷараён дорад. шаҳрвандони мамлакат бояд бо дарки баланди ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ фаъолона иштирок намуда, мавқеи хешро баҳри ояндаи боз ҳам дурахшони ҷумҳурӣ муайян намояд. маҳмадалӣ Сафар ва аҳли дини карим гузориш медиҳад. баргузории интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон нишонаи асосии демократикунонии ҷомеа ва рушди босуботи соҳоти мухталифи хоҷагии халқ ба шумор рафта, маҳз тавассути овоздиҳии пинҳони мардум ба номзади арзанда ки ояндаи дурахшону шоиста аз ӯ вобастагӣ дорад, мавқеи шаҳрвандии худро муайян мекунанд. ҷумҳурии Тоҷикистон бо ба даст овардани истиқлоли давлатӣ ба ҳайси кишвари соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд дунявӣ ва ягона дар самти шаффофу демократӣ доир намудани интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҷрибаи зиёд дорад. ифодаи олии сарчашмаи ҳокимияти халқ ин интихобот мебошад ва чутавре ки медонем айни замон маъракаи пеш аз интихоботии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишвари мо ҷараён дорад ки дар он бевосита халқ ҳуқуқи ширкат кардан доранд, бевосита ба муҳлати 7 соли оянда президенти худ сарвари давлат ва ҳокимияти иҷроияро интихоб менамояд. интихобот як падидаи бисёр муҳим, як чорабинии бисёр муҳими сиёсӣ ба ҳисоб меравад ки дар он танҳо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқи иштирок карданро доранд. бояд як шаҳрванди кишвари мо аз ин ҳуқуқи худ бо як ҳисси баланди масъулият, бо як ифтихори миллӣ истифода намояд ва бевосита дар интихобот ширкат карда сарвари ояндаи худро ба муҳлати 7 соли дигар интихоб созад. мардуми шарафманду созандаи тоҷик бо хиради азалӣ ва ояндабинӯи эҳсоси масъулияти баланди ватандорию хештаншиносӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ чанд маротиба интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро гузаронида тавассути ширкати фаъолонаи хеш дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ баҳри рушди минбаъдаи кишвар саҳмгузорӣ намудаанд. мо шаҳрвандон ва ҷавонон дар ҳаёти сиёсӣ, маъракаи сиёсии худ иштирок мекунем. мо бояд бо як ҳисси ватандӯстӣ президенти худро интихоб намоем. имсол барои гузарондани интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки 11 октябр сурат мегирад, омодагиҳо дар сатҳи зарурӣ ҷараён дошта, дар кӯчаву хиёбонҳо шиёру овезаҳо насб гардида, чанд ҳизби сиёсӣ номзади арзандаи хешро ба мансаби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ намуданд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки тибқи конститутсия халқ баёнгари соҳибихтиёрӣ ва сарчашмаи ягонаи ҳокимияти давлатӣ ба шумор меравад, барои иштирок ва муайян намудани мавқеи онҳо дар интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. рӯзи 11 октябр рӯзи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатман иштирок мекунам. овоз додани ма шарт ва ҳатмӣ аст барои интихоби президенти ояндаи хидмон, барои пешрафти давлати мо. халқи тоҷик яъне ки якум бор нест интихобота иштирок кунад, яъне ки солҳои тӯлонӣ иштирок кардааст ва барои ҷомеаи ҳуқуқбунёди худ бояд саҳмгузор бошанд. шаҳрвандон барои рушди шукуфоии минбаъдаи мамлакат бо азму иродаи созанда ва эҳсоси гарми ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва ифтихори миллӣ дар интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолона ширкат хоҳанд кард. бо шиёри овезаҳое ки дар тамоми шаҳр овезон ҳастанд, мо ҳаминро эҳсос кардем ва ман барои ободии ватанамон ба номзади арзандаи худ овоз медиҳам. аз пеш бурдаи номзадиҳо ё муаррифӣ кардани барномаҳо огоҳ ҳам ҳастам ба масъулияти шаҳрвандии худмон дар баробари қонун ва дар баробари ҷомеаи ояндаe ки фарзандои моро ҳам дар он ҷа таҳсил ё ба воя мерасанд саҳми асосӣ дошта бошанд. иштироки ҳар як шаҳрванди ба ору номус сарфи назар аз он ки дар дохил ё хориҷи мамлакат қарор дорад, дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ қарзи шаҳрвандӣ ва ватандӯстӣ буда саҳмгузорӣ дар таҳкими пояҳои давлатдории миллӣ ва ҳифзи музаффариятҳои даврони соҳибистиқлолӣ хоҳад буд. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти ахбор. бо расидани дигар иттилои тоза шуморо дар нашрҳои минбаъдаи ахбор ошно месозем. саломат бошед.